салон кожни, кондиционер, ях метавонен ҳар ҳафта рӯзои сешанбе ҷумъа сафар кунен аз автовокзали роҳи Абрешим то метро Котельники шаҳри Москва, Федератсияи Россияра, яъне харидори чипта кунен ва сафар кунен озод. ва чӣ хеле ки айни ҳол шумо дидестем бародарои азиз, ҷои нишаст, ҷои почамонӣ бисёртар шикоятҳо мешавад ки почаҳошон дард мекунад ва имкониятҳои хуб пешниҳод кард ширкати роҳи Абрешим барои шумо, барои хоҳишмандое ки ба автобус мехоҳен сафар кунед ба Федератсияи Россия, ҷои кушоду озод ва салони тоза беҳтарин шароитода қарор дорад. бетараф набошед, дастгирия фаромӯш накунед, подписатсия кунед, классҳои худтонро дариқ надоред, комментариҳои хуба, яъне аз шумо интизорем. айни ҳол ҳозир мо автобуси дуюми ширкатда медурем ва чӣ хеле ки салони якумша дидем, салони дуюмша пешниҳоди шумо мекунем бародарои азиз ки то ки шумо яъне ба чашми худтон бибинед ки видео ба сохта шидагӣ нест. ба кадом хотир? Ба хотире ки бисёртар ҳамхе видеои автобусҳои соза сиёмка мекунанд ва дигар автобусҳода сафарбар мекунанд. айни ҳол ширкати роҳи Абрешим автобусҳои нави замонавиро пешниҳод кард ва чанд автобусеро ки шумо мебинем бародарои азиз дар ҳамин ҳолат қарор дорад. автобуси дуюм пойафзола мекашем бародарои азиз ва бо ронанда суҳбат мекунем. ассалому алайкум. номи шумо? Номи ман Алишер. ака Алишерҷон, чӣ хел автобус? Автобус нағз зӯ, худоро шукр. Маоша сари вақт мегиред? Ҳамааш сари вақт шудааст, худоро шукр. зӯ. кондиционер, зарядка? Зарядка ҳар якта сидеринда чота ҳаст. кондиционер ях кор мекунад зӯ. ба ширкати роҳи Абрешим чӣ гуфтанд? ба ширкати роҳи Абрешим раҳмат. мана ҳамиқадар баҳои удобсиҳои нақзка додагӣ, мана рафта ондосим бемушкилӣ. автобусҳо нав, худоро шукр, раҳу намондосим, ҳама ҷо нақз рафта ондосим. мусофирода чӣ расондани? мусофирода расондане ки мана хай ҳамкорӣ кунем, худоро шукр, мана ҳамааш нақз, худоро шукр, зӯ соҳ рафта саломат ондосим. ва мо боварӣ дорем ки яъне муомилаи шумо бо мусофиро хуб мешавад. албатта муомилаи мусофир яъне дар ҷои аввал ҳамхелам албатта барои багаж суи зиёдӣ не хела чизо нест. ташаккури зиёд барои шумо, муваффақият. ҳар як сидернида такжида 4 та ҷои зарядка дора, кондиционер, ях, ҷои ручной клад 5 кило. хафа нашем бародарои азиз, тозагиро риоя кунем. 5 кило фақат, 10 кило хурданӣ овардим, асал овардим, ғулинг овардим, нашава. барои шумо ҳамин пешравиҳо ҳамаш барои шумо ки то ки шумо да хизматрасонӣ кунад. ҳамон қадр шумо тоза ва озодагиро риоя карде, ҳамон қадр зиёдтар барои шумо хизматрасонӣ мекунад автобусҳо. 5 кило ручной клад багаж то 30 килоро метавонем бигирем. ройгона ягон суми зиёдӣ намеспорем. чӣ хеле ки дидестен дар дахили салони автобус телевизор ҳаст, камераҳо ҳаст барои яъне назорат кардане ки ягон кас дағалӣ накунад, шофёрҳо дағалӣ накунанд. ва миннатдоргӣ хидмат баён мекунем ба ширкати роҳи Абрешим вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанд. марҳамат шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон. дар видео зиёдтар шикоят мекардем ки автобусҳои прямои нест, дигар автобусҳоро реклама мекунанд, дигар автобусҳои шалағда мебаранд, дар Қазоқистон мепартоянд. номи ман Қурбоналӣ. ман ҳамчун мутахассиси ширкати роҳи Абрешим айни ҳол қарор дорам дар автовокзали роҳи Абрешим вилояти Суғд. аз ҳама шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳиш карда мешавад ки нархи автобус аз шаҳри Хуҷанд, аз автовокзали роҳи Абрешим 7000 рубл аст. айни ҳол 7000 рубл аст ва ҳар ҳафта рӯзои сешанбе ҷумъа Хуҷанд, Москва, метро Котельники, аз автовокзали Котельники шаҳри Москва, Федератсияи Россия, ҳар ҳафта рӯзои сешанбе ҷумъа ба шаҳри Хуҷанд, яъне рейсҳои прямои кушода шид. ва дар иҷа абети шумо ройгон аз тарафи канали Ройгон авиа ройгон шумода абед дода мешавад. аз шаҳри Душанбе ройгон ба пеши автобусҳои прямои рейса овардан мерасонанд шуморо. марҳамат рақамҳои доимии канали Ройгон авиа 980 84 85 +7 999 826 84 85. шикоятҳо боша шумо метавонем муроҷиат кунед. нафарое ки дур даен, яъне прямои омада наметавонем, каса метавонем муроҷиат кунем, номнавис кунем бародарои азиз, то ки беҷо намонем.